барои контроли бизнес чӣ кор кардан даркор? Якчанд намуди контрол аст. Якум учет контроли финанса нағз монед. Ин беҳад зарур. Дуюм, система созед ки ҳамаи бизнес процессо сета одам вобастагӣ бошад. Ман ина мегӯям метод шести глаз. Чӣ гуфта гап? Ҳар як документа бояд ки се кас бинад. Сета подпис буданаш даркор. Мана мисол агар ки ҳозир ҳамин банк равед, банк гояд ки аз счёти худам камакак пул снимат кунам, шумо менависед, менеҷер мебинад, бо мебинад старший менеҷер, баъд мерад кассирба. Дуруст? Элементар метод шести глаз барои хатои кам шудан. Аэропорт баравед, самолет башинед, чанд бор шумо проверка мекунанд то самолет дар омадана? 5 бор. Барои чӣ? Метод 10 глаз. Ҳар як этап ман ҳамина контрол мегӯям. Ана ҳавая процедура повторно бурда ина мегӯям система. Ҳозир шумо банк равед гӯед ки ман $2 мехоҳам снимат кунам ё ки перевод кунам. Банк шумо ба намегӯяд хай майлаш $2 монед буред мо худмо мекунем. $2 бошад, $1 миллион бошад, одинакова процедура. Ана ҳавая мегӯям система. Ин сеюм контрол система. Шумо бояд ки коре кунед ки ҳамин системи контрол, худи ҳамин методи контрол системна бошад. Ин хел ман гуфтам проверка мекунӣ, ман нагуфтам накунӣ намешавад. Вай системна буданаш даркор. Чорум, инвентаризация. Ҳар моҳ инвентаризация. Астатка бардоред, тамбале накунед, шинед, инвентаризация кунед. Бардоред ҳама бинед. Ҳар як копейка ба копейка бинед. Инвентаризация.